Туй отмена? Отмена! Отмена! Эй, Айтали! Ма ай рӯзи аввал гуфтум, ки ҳамин духтара ки беқалинг додӣ, анамхе беқадр меша. Ҳамин чизе ки нарх надора, анамхе да замин мезана, зери по мешава, фаҳмидӣ? Ма тира ай аввал гуфта будум. Ҳамин сихара дар назари ма ким чихари аловак тофта буд. Беқалинг натия духтара. Не ки кори кардагита кардӣ ту. Ма тира гуфта будум. Сахарара кун. Калаша айтана. Айтали! Кори хитак родной. Ма кори кардаги ма мекунам. Ма хоҳари дар замин мепарам. Гуфтум тира Айтали, ама ай битай Айтали. Ну и чо қудратуфо? Ба қудратфай ба худша. Қудратуфо. Ума чусет ҷавоб меда.